پلیس ноҳияи ҳамадонӣ як сокини 70 солаи деҳаи такнобро барои куштани ҳамсари 70 солаи худ боздошт ва нисбаташ бо моддаи 104 қисми 2 яъне одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ боз карда ба ҳабс гирифтаанд. як манбаъ аз раёсати корҳои дохилии минтақаи Кӯлоб рӯзи 6 январ дар суҳбат ба радио Озодӣ гуфт ки Мирзошариф Раҳмонов доим нӯшокиҳои спиртӣ нӯшида бо ҳамсараш Сарагул Ояҳмадова ҷангу хархаша мекардааст. манбаъ афзуд ки шаби 15 ба 16 ноябр маст ба хона омада бо корд ба ҳамсараш ҳамла мекунад. вақте занаш хоб будааст ба ӯ ҳамла карда ба пушти гарданаш бо корд 2 маротиба мезанад ва занаш аз хоб бедор мешавад ва бо ӯ кашмакаш карда бо мушт ба сараш зада занро аз по меафтонад ва бо бераҳмии махсус ҳамсарашро ба қатл мерасонад. ин пирамард ба гуфтаи манбаъ баъди ба қатл расидани ҳамсараш қасд ба ҷони худ карда ба сару рӯи худ бо корд мезанад ва ҷароҳати вазмини ҷисмонӣ мебардорад. як келинаш ҳамроҳи ҳамин Мирзошариф Раҳмонов ва хуштоманаш Сарагул Ояҳмадова зиндагӣ мекардаанд. аз қазия хабардор шуда ҳамсояҳоро даъват мекунад ва ҳамон шаб пулис ба ҷои ҳодиса рафта ба тафтиши қазия шурӯъ мекунад. худи Раҳмонов дар бемористон бистарӣ мешавад. дар бемористони ноҳияи Ҳамадонӣ гуфтанд ки баъди расидан ба бемористон Мирзошариф Раҳмоновро ҷарроҳӣ карда аз марг наҷот додаанд. ин манбаъ гуфт ки то охири моҳи декабр ӯ таҳти назорати табибон қарор дошт ва баъди сиҳат шудан ӯро ба боздоштгоҳ интиқол додаанд. ҳамла ва ба қатл расидани ҳамсар дар дами пирӣ ба гуфтаи мақомот иттифоқи ками кам дар ноҳия аст. дар ҳукумати ноҳияи Ҳамадонӣ гуфтанд ки дар 5 соли ахир дар ин ноҳия аз сӯи солмандон чунин ҷинояти одамкушӣ ба қайд гирифта нашуда буд. ҳамдеҳагони Мирзошариф Раҳмонов гуфтанд ки то ҳол ҳеҷ кас бовар намекунад ки дар деҳаи онҳо чунин ҳодиса рух дода бошад. яке аз ҳамдеҳагони дури Мирзошариф Раҳмонов гуфт ки дар тамоми ноҳия фақат сухан дар бораи ҳодисаи куштори деҳаи онҳо меравад. то ҳол назари худи ӯ ва хонаводааш ба ин қазия маълум нест. дар сурати исбот шудани гуноҳи Мирзошариф Раҳмонов ӯро аз 15 то 25 соли зиндон таҳдид мекунад.